21 август дар доираи сафари расмӣ ба ҷумҳурии мардуми Чин раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ бо раиси Кумитаи доимии Маҷлиси умумии Чинӣ намояндагони халқии Ҷумҳурии мардуми Чин муҳтарам Чжао Летси мулоқот анҷом доданд. мулоқот бо изҳори арзи сипоси самимии раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон барои даъват ва меҳмоннавозии гарму самимӣ оғоз гардида, сипас муҳтарам Рустами Эмомалӣ ҳамтои худро ба муносибати интихоб гардиданашон ба мансаби раиси Кумитаи доимии Маҷлиси умумии Чинӣ намояндагони халқии Ҷумҳурии мардуми Чин табрик намуданд. Бо қаноатмандӣ таъкид карда шуд ки робитаҳои байнидавлатии сифатан нав ки бо талошҳои муштараки сарони ду давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва муҳтарам Си Ҷинпин устувор гардидаанд ва ҳамкории гуногун ҷанбаи Тоҷикистон ва Чин ба принсипҳои ҳусни ҳамҷаворию ҳамсоягии нек ва эҳтирому эътимоди тарафай асос ёфтаанд. Дар ин зимн ҷонибҳо ибрози назар намуданд ки робитаҳои байни парламентӣ ба сифати василаи муҳими маҷмӯи муносибатҳои мутақобилаи Тоҷикистон ва Чин барои таҳкими минбаъдаи шарикӣ стратегӣ ва дӯстии байни мардуми ду давлат мусоидат менамоянд. Дар давоми беш аз 30 соли охир муносибатҳои Тоҷикистон ва Чин бо такя ба эътимоду боварии ҳамдигарӣ ба сатҳи рушди босуръат ва баландтарин дар тӯли таърих ноил гардиданд ки дар арсаи муносибатҳои байналмилалӣ падидаи нодир аст. ҳамчунин дар ин давра масъалаҳои мавриди манфиати тарафҳо ва ҳамкорӣ дар арсаҳои гуногун густариш ёфта, натиҷаҳои пурсамари амалҳои муштарак дар доираи ташаббуси як камарбанд як роҳ дастрас мегарданд. заминаи назарраси ҳуқуқии муносибатҳои дуҷониба бо Чин фарогири ҳамаи самтҳои ҳамкорӣ буда ба тавсеяи робитаҳои тиҷоратию иқтисодӣ, фарҳангию гуманитарӣ ва ҳарбию техникӣ мусоидат менамояд.